салому дуруди бепоён ба ҳама тамошобинон ва шунавандагони канали Бахтиёр. ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. имрӯз баҳратон як қиссаи ҷолибро пешкаш мегардонам. ман дар оилаи омӯзгор ба дунё омадам. падарам дар ноҳия ҳамчун марди кордон. салом дӯстони азиз, мардҳое мехоҳанд ҳамхобагиашонро тӯлонӣ кунанд. метавонед аз кенфрен истифода баред. истеҳсоли Ҳиндустон оригинал мебошад. номерҳо дар рӯи экран буда занг занед. доставка ба тамоми ҷойҳои Россия, Тоҷикистон, ба дигар давлатҳоям доставка дорем. омӯзгори маъруф мешинохтанд. модарам зани порсои худотарс. ману ду бародарамро дар ҳамин роҳ тарбият намуда буд. зиндагиамон орому осуда ҷараён дошт. бародари калониам ғоибона дар донишгоҳи омӯзгорӣ мехонду ҳамроҳи падарам дар мактаби калонтарини ноҳия муаллимӣ мекард. бародари дуюмам дар донишгоҳи тиббии Москав таҳсил мекард. ман хатмкунандаи мактаб будаму барои дохил шудан ба донишгоҳи тиббӣ тайёрӣ медидем. вале аланга гирифтани оташи ҷанги шаҳрвандӣ ба Русия орзуҳои ман хати батлон кашиду ба боғи сабзи орзуҳоям оташ зад. ба касофати ҷанг хонаамон ба мусибатхона мубаддал гашт. ҳарчанд падару бародарони ман ба касе кор надоштанд, вале силоҳбадастон як шаб омаданду бародарамро аз хона бурданду ӯ бо ҳамин бедарак гашт. пас аз як моҳи ин воқеа ҷасади варамидаи ӯро амаку падарам ёфта оварданду мо бародари нозанин аз 100 гул як гулаш нашукуфтаамро ба хок супоридем. бародари калониамро дар ҷанги шаҳрвандӣ куштанду бародари дуюмам ки дар Москав дар донишгоҳи тиббӣ таҳсил мекард аз тарси ҷонаш ба ватан баргашт. ман бо падару модари пири ғамзадаам дар хона танҳо мондам. оҳиста оҳиста оташи ҷанги шаҳрвандӣ хомӯш гашту дар маркази ноҳияи наздикии хонаамон курси мусоҳибӣ кушода шуд. падарам маслиҳат дод ки ҳуҷҷатҳоямро ба ҳамин курс супорида ақаллан як сертификат гирам. курси 6 моҳаро хатм карда ба ёрии писарони амакам ки баъди сари бародарам парасторамон буд ба банки ноҳия ба кор даромадам. маошам кам бошад ҳам ҳукумати тавсису ёриҳои башарафдӯстона ба мо кӯмак мекарданд. таъриф намекунам, аммо духтари ниҳоят зебо будаму харидоронам аз мӯи сарам зиёд буданд. падарам аз дороии дунё як бародар доштанду вақте ӯ маро барои писари шашумаш хостгорӣ намуд ба ҷону дил розӣ шудам. амаку падарам маслиҳат карданд ки писари амакам хонадомод мешавад. падарам худкушӣ кунам ҳам дар офтоб намепартоям, гуфта писари амакамро чун фарзанди худаш қабул кард. писари амакам тӯи бо шукӯҳи ороста ба ман хонадор шуд. хусру хуштоманам аз ман розӣ буданду бо чеҳраи ғамгинӣ модару падарам низ мавҷи ханда дамид. худам низ шавҳари паҳлавони зебоямро дӯст медоштам. ӯ низ атрофам парвона буд. байни зану мард чӣ қадар ҳурмату эҳтироме ки набошад, мисли лайлию маҷнун бо ҳам ишқ дошта бошем ҳам набудани фарзанд ин ҳамаро барбод медиҳад. ин мусибат ба ман ошно шояд. хешу табори сабабгор буд ки фарзандони мо маъюб ба дунё омада баъди 2-3 моҳа шуданашон меафтиданд. хусру хуштоману маро дӯст медоштанд. барои табобатам кӯшиши зиёд мекарданд. вақте диданд ки намешавад, ба шавҳарам маслиҳат доданд ки то ягон фарзанди бародаронашро гирифта тарбият кунад. шавҳарам ҳам розӣ шуд, вале хусру хуштоманам дар як садамаи нақлиётӣ ба таври фоҷиабарор ба ҳалокат расиданду оҳиста оҳиста ҳуққу адвори ҳамсарам дигар шудан гирифт. ӯ аз рӯи тағоҳояш соҳиби вазифа шуду ба бефарзандиамон нигоҳ накарда хонаҳоямонро афтонида дар ҷои онҳо қаср бунёд кард ва баъди бунёди қасру кӯш розигии маро гирифта аз болоям зани дуюм гирифт. ман аввал бо гирьяву зорӣ аз ӯ хоҳиш кардам ки ин корро накунаду ягон фарзанди пайвандонамро гирифта калон кунем. 2 авсунам тайёр буданд ки духтару писари худро барои фарзандхонӣ ба мо диҳанд, вале шавҳарам бо қатъият гуфт ман мехоҳам ки фарзандам аз камари худам бошад. ман пеши зани ояндаам шарт мегузорам ки пеш аз ман ту ва амаку янгам ҳурмат кунад. фарзандони ман фарзандони ту хоҳанд шуд. ман ҷуз розӣ шудан
дигар илоҷ надоштам. падару модарам ҳам ба тақдир тан доданд. бародари калонии шавҳарам низ 2 зан дошт ва онҳо бо ҳам мисли хоҳарон меҳрубон буданд. модарам андешаи ҳамонҳоро карда мегуфт ки ҳеҷ гап не, ба палончат хуб муросо намо, мисли апаву хоҳар мешавед. гузаштагони мо бо 2-3 зан дар як хона зиндагӣ мекарданд. ҳамсари занашро худаш ёфт ва ману модари барои хостгорӣ рафтем. ин духтараки соҳибҷамолро ки волидонаш туъмаи аждаҳои ҷангӣ бародаркуш гашта буданд, холаш ба воя расонида буд. боварӣ доштам ки ӯ барои ман на палонҷ, балки хоҳар мешавад. аммо хаёлам хом баромад. аз ман 10 сол хурд бошад ҳам чунон бало буд ки шайтонро дарс медод. аввалҳо ман барои ӯ апаҷон ва падару модарам бобою бибӣ буданд, вале ба таваллуди пай дар пайи фарзандони дигар ӯ бо мо умуман гап намезад. ҳатто намемонд ки мо дасту фарзандонашро дорем. ӯ дар 5 сол барои шавҳарам 4 паҳлавон писар ба дунё оварда, пешаш шарт гузошт ки пиру кампир аз зани инвалидиятро аз хона пеш мекунем. шавҳарам моро ба Душанбе оварда дар хонаи якҳуҷрагии иҷорае гузошт. бародарам аз Москав каму пеш пуламон мефиристод. шавҳарам хоҳад дар 1 моҳ 1 бор меояд, нахоҳад не. дар ин миён модарам ба бемории саратони меъда гирифтор шуданду ҳоламон бадтар шуд. илоҷи дигар наёфта ба коркӯбӣ баромадам. сарваре яке аз корхонаҳои бонуфуз пешниҳод кард ки агар маъшуқа шавам, маро ба кор мегираду ба донишгоҳ дохил мекунад, ёриам мерасонад. розӣ шудам. ба ошиқи пирам ки аз ман 30 сол калон буд, аз ҳад зиёд маъқул будам. ӯ бароям хонаи 5 ҳуҷрадор харид. хонаро ба номам карда ба факултаи иқтисодӣ яке аз донишгоҳи овозадор дохил шуда, модарамро барои табобат ба хориҷа фиристод. падарамро ҳоҷӣ кард. табобатҳои гаронархи ошиқи пирам буданд ки модарам ба бемории саратон 20 соли дигар зиндагӣ намуданд, зеро мо ҳар сол дар Ҳиндустону Олмон табобат мегирифтем. шавҳару писараконам чун фаҳмидам ки ман маъшуқаи кӣ ҳастам, аз тарс талоқамро дод, вале нагуфт ки ман дар хонаву дари шумо зиндагӣ мекунаму марҳамат ҳамин як маблағи муайянро гир. ӯ ҳатто пули замину боғи падару модари бачамурдаи маро надод. ҳаминтар дар 10 солӣ бо ошиқи пирам будан соҳиби ҳама чиз шудам, вале оғӯши ин пири фартод бароям нофорам буду. дар ин миён бо 2 марди ҷавони дигар низ ҳафту хоб мекардам. онҳо низ хеле сарватманд буданд. оҳиста оҳиста ба бозичаи дасти мардони пулдор табдил ёфтам, вале ҳеҷ гоҳ инро ошкор намекардам. ҳарчанд баъзеҳо аз қафоям бадгӯӣ кунанд ҳам, ман худамро аз касе кам намегирифтам. ошиқи пирам аз олам даргузашту ман давоми фаъолиятамро фароҳтар кардам. падару модарам аз ман ризо аз дунё гузаштанд, зеро аз чизе танқисӣ надоштанду дами пирӣ дар ҳавлии 2 ошёнаи канори шаҳр зиндагӣ мекарданду 2 хизматгор дар ихтиёрашон буд. падарам ҳамеша насиҳатам мекард ки барои худат 1 фарзанд таваллуд намо, барои он ки фарзандам фалатзино набошад. бо як ошиқам никоҳи мусулмонӣ кардаму то таваллуди фарзандам бо ягон мард доду гирифт накардам. лутфи худои меҳрубониро бинед ки ба мани осӣ 1 духтару 1 писари заркокул ҳадия намуд ва ман баъди таваллуди фарзандон ба бадгардӣ хотима бахшидам, зеро он лутфи худованд маро тасхир кард. ба бузургии худованди ломакон бори дигар қоил шудаму ба ивази ин эҳдои парвардигор аз роҳи бад гаштам. охир ман ҳама чизро доштам. 2 хонаи 5 ҳуҷрадор, ҳавли 2 ошёна, мошин. барои тифлаконам доякиро карда ба кор баромадам. маоши хуб мегирифтам ва як тиҷорати хурдакак низ доштам. падари фарзандонам ба хабаргирии онҳо меомад, вале ман ҳатто бо ӯ никоҳи мусулмонӣ доштем. ҳафту хоб намекардам. инак фарзандонам ба 27 қадам ниҳоданд. писарам донишгоҳи тиббиро дар Москав хатм намуда
ҳамон ҷо кору зиндагӣ дорад ва мехоҳад ки маро низ ба ҳамон ҷо барад. духтарам ҷавони ҳамсабақашро нағз дида гирифту ҳоло зиндагии хубу осоишта дорад. ба қариби соҳиби набина низ шудаам. домоде аз оилаи хубест ва тиҷорати маро пеш мебарад. мехоҳам писарамро ба духтари тоҷикӣ бо маърифати хонадор кунаму агар тавонам ба ватан баргардонам, чун бародарам дар Москав клиникаи шахсӣ дораду дар он ҷо бо писари ман хонаи сеҳуҷрагӣ ҳадия намудааст. ӯ мехоҳад ҳамон ҷо монад. хайр ихтиёраш, зеро ман фарзандонамро ба ягон кор маҷбур намекунам. ман 3 бор хонаи худоро зиёрат кардам. шабҳо зиёде дар ин макон муқаддас ба гиристан рӯз кардам, то гуноҳамро худо бахшад. аммо оқибати ин ҳамаро худо медонаду халос. то ҳол ёди гузаштаҳо, хотираҳои ғамангезро пеши назарам зинда мегардонад. ҳарчанд мардум намедонад, аммо ман худам хуб медонам ки дар гузаште кӣ будам. 15 сол бо марди пире беникоҳ зиндагӣ кардам. баъд ба мардҳои зиёде ба хотири пулу мол ҳамхобагӣ кардам. танҳо таваллуди фарзандонам дар 35 солагӣ маро аз ин роҳ баъд гардон. акнун ки дафтари амаламро мекушаяму хатоҳои кардаамро таҳлил мекунам, мебинам ки маҷбур будам то ба ин кор даст занам. ман худамро сафед карданӣ нестам, вале пеш аз он ки ба касе тире маломате месӯзонад, бояд андеша кунанд. шунавандагони азизу гиромӣ, қиссаи мо ба поён мерасад. ҳатман фикрҳоятонро дар комментария нависед. интизори қиссаҳои нави мо бошед.